табиати мо ҳама табиати зебо ҳаст ки айнан ҳамин чизҳо карда мешад. дар ватани мо бисёр чизҳои зебо сохта мешад. ман мехоҳам ки дар ин дарс якчанд намуди фикронаи мардуми сарватманд ва камбағала бо таҳлил кунам, барое ки халқи мо беҳтартар шавад, фаҳмиши шумо шӯрнокии халқи мо беҳтар шавад. мана мисол якум, мардуми камбағал чӣ хел фикр дорад? Фикри фақирӣ дорад. факт, то есть ҳамин ҳозира проблема ҳамчун правда қабул мекунад, ҳамчун ҳосили охирон ҳисоб мекунад. мана мисол мардуми камбағал нигоҳ мекунад ки даромад нест, камбағале, оили кам, ҷои кор нест, бисёр чизор проблемаҳоя. ҳамин проблемаҳое ки ҳозир мебинад дар ватани мо, одаме ки фикронаи камбағал дорад, гумон мекунад ки ин ахири ҳаёт, ахири результат, якаби ина алиш кардан намешад, ина дигар кардан намешад, баъд фақат дар бораи ҳамин проблемаҳо гап зада гаштан мегирад. ин одаме ки фикронаи камбағалӣ дорад, ҳамон мушкилиша ранге как конечный результат қабул мекунаду, ҳамон мушкилиша гум мекунад ки айн мушкили буромадан илоҷаш нест как будто. ин фикронаи мардуми камбағал. а фикронаи мардуми сарватманд чӣ хелай? вақте ки мушкилия мебинад, мегӯяд ки ҳа ин мушкилия ҳал кардан дар кор, илоҷаша мековад, ҳалли кора меёбад, тош решениша мековад, ҳаллаша чӣ мегӯяд? одаме ки фикронаи сарватмандӣ дорад, чӣ фикр мекунад? оянда мебинад. одаме камбағал бошад, ҳамимрӯза мебинаду ҳамин хулоса мебарорад ки ҳаёт ҳамин, зиндагӣ ҳамин. одаме ки фикрони сарватмандӣ дорад, нигоҳ мекунаду оянда мебинад. сараш ба ҳамин фикри оянда ҷо мекунад. аз паси ҳамин идея шуда кор кардан мегирад, то ба ҳамон муддате, то ба ҳамон рӯзе ки ҳамин фикраша амалӣ нагардонад. дидед фикри камбағал чӣ хелай, фикри сарватманд чӣ хелай? фикри камбағал мебинад коррупсия, безработница, мушкиле, вознение, бало батар, общем фақат фикраша мехели гапои хом, чизҳои хом, дигар чиз дигар дидан наметавад, намешад, накун, намемонад, пул нест, кризис, ин бисёр чизҳо, мехел чизҳо. одаме ки фикронаи сарватманд дорад, оянда мебинад, ба оянда бовариш аст, оянда мебинад, баъд фикр мекунад, кор мекунад ки нақша мекунад ки ҳамин фикрама чӣ хел амалӣ кардан то ҳамон фикраша амалӣ накунад, даст намекашад. мана мисол дуюм фарқидаш, мардуми камбағал сармоя ҷамъ намекунад. нигоҳ кунед фаҳмиши одам, фаҳмидед мишление, уровень мишления, фаҳмиши одам. одами камбағал сармоя ҷамъ намекунад. мана мисол ман 1 сол шуд ки қариб ки шумо ма дарс гуфтаги будам ки сармоя ҷамъ кардана сар кунед. ба фикри шумо ҳаме мардуме ки ҳамин ман ба 100 000 500 000 тоҷик мана гӯш кардаги бошад, аго ки 1 миллион тоҷик гӯш кардаги бошад, ҳамин сармоя ҷамъ кардана сар кард? Не. одаме ки фикронаи камбағалӣ дорад, гӯш кунадам ки намекунад, гӯяташам ки намекунад, чиба ки фаҳмишаш намерасад. мана мисол қуръон чандин зиёда аз 1.5 ҳазор сол аст ки қуръон ҳаст. ҳамин мусулмон гуфтаги қуръонро мекунад, ҳамин мусулмон масҷид мерад, мисол як қисмаш масҷид мерад, масҷид ба гуфтаги чиза 100% мекунад? Не. чиба фаҳмишаш нест, фаҳмишаш нест. дидед ана кун, нигоҳ кунед, мардуми камбағал сармоя ҷамъ намекунад, гӯяташам ки ҷамъ намекунад. барои ҳамон бисёр одамо моям гӯш кардан то ин муддат 1 сол мумкин ки ҳозир накарда бошад. одаме ки фикронаи сарватмандӣ дорад, вай сармоя ҷамъ кардана сар мекунад. шумо сармоя ҷамъ кардед? агар ҷамъ карда бошед хеле хуб, ман хеле хурсандам ки шумо ин кора кардед. сармоя ҷамъ кунед, ҷамъ кардан гиред сармоя. ҷамъ кардаги бошедага, значит шумо фаҳмишатон дигар шуд, значит шумо фаҳмидед ки сармоя ҷамъ кардан дар кор. барои чӣ? барои ки агар камтар сармоя ҷамъ карда бошед, мо ҳамин пула корфармида метоем аста аста. ман якчандта бизнесоя гуфтам, агар ки шумо бизнесои ман гуфтаги шумо фаҳмидед чӣ хел пула корфармида наша, гирифта сар кардан гиред, натарсида. ҳамин дарсои мана гашта баргашта гӯш карда ба сари бизнес шуда кардан гиред, натарсида бизнеса кардан гиред. неё агар ки шумо ягон бизнес дига хел мекардаги бошеду ман гап назада бошам дар ин дарсо, ҳеҷ гап не, шумо нависед, ман дар ин борам бо серам як рӯз гап мезанам.
значит мардуме ки одаме ки фикронаи сарватмандӣ дорад бояд сармоя ҷамъ кунад. Вай бояд фаҳмад ки як рӯз на як рӯз ту пир мешӣ, як рӯз на як рӯз саломатӣ дар даст мерад, ту ҳама вақт кор кардан наметавонӣ. Агар шумо якта маош хатти зиндагӣ кар истода бошед, ҳаёти шумо як қадама камбағалиай, як қадама камбағалиай. Чиба ки агар ҳамин рӯз бекор мондед, зиндагӣ гурзонда наметавонед. ҳо ризқа худовандай, не ки даромади сохтан дар кор, меҳнат кардан дар кор, даромади сохтан дар кор, ақли худам кор фармидан дар кор. Дальше сеюм фарқият имущество. То есть мардуми камбағал чизу чора мехарад, пуле ки ҷамъ мекунад, чизу чора мехарад. фаҳмишаш ҳамин ки пул шуд гум шуд, пул шуд гум шуд, ҳамин пул шуд мошин мегирад, пул шуд туй мекунад, пул шуд ягон либос мехарад, ягон чизу чора мегирад. хонаш ба ҳамон посуда ҳаст, ҳамон чиз ҳаст, бо мехарад ҳамон чиза. Уже бо мехарад ки ягон чизи дурусттар, бо як чизи зеботар, бо як чизи нафтар. фаҳмишаш ҳамин хел. мардуме ки одами фикронаи камбағалӣ дорад, мардуми камбағал фақат чиз мехарад. ҳамон чиз хати хурсандай. хурсандӣ авай як куртӣ нав, як либос нав, як чиз нав, ҳамин хати хурсандай, тамом. Не ки тамоман тақдирама дигар кунам гуфтан ҳавасаш нест. ина сифати ҳаётама дигар кунам гуфтам фаҳмишаш нест. барои ҳамон шумо бояд ки аз ҳамин хурсандии камакак даст кашед. аз хурсандии камакак як бор даст кашед. либос нав харидан 10 дар кор нешмон, 2 гиред бас. туй ба дабдаба кардан даст кашед. ҳама хакуни хештабортун бошад бас. телефони нав гирифтан бас кашед, 2-3 телефон бас. нигоҳ кунед, аз хурсандии камакак агар шумо даст кашидан тоед, хурсандии калонтар шароит пайдо кардан метавонед. мисол агар ки мақсол чизҳои майда ба расход накунед, хароҷот накунед, чизи калонтар ба пулатон ҷамъ мешавад. мошин ба ё хона ба як чиз. аз хонаи мошин даст кашидан то истонед, бизнес сохтан метавонед. мардуми сарватманд чӣ бошад? даромад месозад. мардуми камбағал чизу чора мехарад, мардуми сарватманд фикронаи сарватмандоштагӣ даромад месозад. пули ҷамъ кардагитона дар соми ба омада ёд гиред чӣ хел даромади сохтана, даромад созед. албатта бизнес созед. ҳамин чашмаи умед гашта баргашта барномаоша гӯш кунед, даромад созед. денежный поток, даромад сохтан дар кор. ин сами главне. то даромад насозед, ягон кори дига накунед. хона дар ба дабдаба ҳам накунед. зарурам нест. аввал даромад сохтан дар кор, баъд аз ҳосили, аз прибили ҳамин даромад чӣ қадр ки хонед, хона мекунед, той мекунед, чӣ кор мекунед, кардан гиред. чорум фарқияташ. мардуми камбағал дар сараш фикри кӯча. ҳамин мардуми камбағал аз сараш ба фикри худаш нест. вай фикри ҳамин телевизору, фикри мана ин ютубу, фикри ҳамин гапҳои кӯча, гапҳое ки ҳаёти вай ба ягон фоида намебиёранд. сараша ҳамин фикру кӯча пур кардагӣ. дар сараш гапҳои дигаро. мана мисол ман даже комментариҳо ки мехонам, ман мефаҳмам ки нисби ҳамин одамо гапҳои худаше намегӯд. гапҳои ҳамон баъзе страничка ютуб ҳастанд ку гандаю баду ҳамин хеле мегӯн ку баъзеш гапҳои ҳамуно. чиба ки гапҳои худаш нест, вай фикри худаш не вай фикри дигаро. кадоме ту намехоҳед ки дар ҳамин тоҷикистон ободӣ бошад? кадоме шумо намехоҳед ки пешравӣ бошад? агар шумо мехоҳед ки пешравӣ бошад, фикри харобия накунед набошад. фикри хомия, фикри харобия дар саратон ҷо накунед. сухане ки мешиканад ҳамдигарфаҳмию чӣ гӯ муросои миллати моя ва нагӯяд набошад.